Шом бахайр духтаро. Имрӯз апа мана мехел вай пироги булочкаги овардай. Дарунашта мехел вай монда шоколаду ҷему ҳама якҷоя карда овардай. Беҳад болаззат. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншаллоҳ ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. Алҳамдулиллоҳ ки моям хубем. имрӯз вай рафтестем цирк рафтестем. Як заказ доштам барои кӯдакоя, барои хурсанд шудани кӯдако сепочкаву браслет амихали заказ кардагӣ будам. Аввал равем, аввал айҷош бинем кани ко сифаташ маҳқул шавад. Баъд заказ карда мебиёем. Бояд ними пулаша тем. духтарои ноя диден чӣ хела ваё катои хушрӯ барои хонаи заминакӣ беҳад хушрӯ маҳқул шуд ба ман. Оз мо рафтесем, мо ба ҷое ки 25 да шинем, мо вай шиштем 8 да шиштем, мо хиёлмон ки сум мерем. Якин мехонам ки ин цирк гуфтагия. Бо унҷа фуромадем 19 да шиштем то ними инҷа таги моста оварда. Инҷа ку пиёда тарафи цирк рафтестем. Ҳамин наомадагиам нарави ягон ҷа вай накунӣ. Ростӣ ҳеҷ ҷоя намедонӣ да қин. Дар цирк бинен чӣ хел арчаи калон, ҳама чизи солинавӣ часпондагиянд. Аҷоиб зебо. Оз мо бояд таки подземка кади у тараф равем. Инҷа бинен ҳама чизи солинавӣ бировардиянд. На духтаро арчаи калони хушрӯ ин тараф омадем. Вай гулистон гуфтанд. Зани гулистона ким чӣ номша гирифтан. Бояд мо у тараф равем. Оли ждат дорем ки биёянд якбора моё гирифта баранд ҷои корашон нишон тиҳанд. Вақте ки заказа ки додем худашон баъд мегиранд мебиёранд. Ҳозир ман ба шумо нишон метиҳам ки чӣ заказ кардем. духтаро айна и заказ кардагиём барои кӯдакоя, барои духтарома. Баъд ини хали бо браслет заказ кардагиём овардам ба шумо ҳам нишон метиҳам баъд. шоматон ба хайру шодӣ бошад духтаро. Ози хонаи хуштам манам рафтестем. Равем як дурус истем ки бо Россия меравем, кӯдако зиқ мешаванд. Шавида бинен чӣ хел Тоҷикистон зебо шуда. Аҷоиб зур. Равем як дурус меистему, баъд бо мебиёем. Бо айдуми кору бори худамон мешем. Бояд рӯзи чорумда рафта диамет анализ супорем. Як коғази дигар гувоҳнома будай чӣ будай вая пешаки хай зани ҳеварама гуфтам ваё гирифтан. Беҳаваё намемондиям. Ина бинен чӣ хел зебо кардагиянд. Аҷоиб зебо. Ҳама ҷо рости солинавия ҳамин хел вай кардестиянд. Мумкин бесолинавам ҳамин хел бошад ё ки солинавда бошад. Инҷа махсус барои як подписчикам бисёр хоҳиш кард ки ҳамин тарафам нишон диҳад ва ин тарафам ина то поёна сёмка карда меравам ва ҷои худатона бинен. духтарои на заказои фабрилик ма гирифтам. Боз ба шумо нишон метиҳам. Хали вай кондиционер дилябилия барои овгардон кардани либос аин заказ кардам. Айна ин дигар намудаш, дигар запахаш айнам заказ кардам барои ҳамин хона. Ҳозираш дар инҷа зиндагӣ кардестем. Барои бӯи вай либосҳо хушрӯ шавад гуфта барои ҳамин заказ кардам. Ма бисёр Россияда ҳамино заказ мекардам. Беҳад бошон хушрӯ. Якта дигар ин хали вай как фери боринда барои паста шуштан аин заказ кардем. И беҳад хушрӯяй ҳамин модарҷон да маҳқул шуда кай вақте ки аксия шуд мегам мада чандта заказ кун ма фақат ба ҳамин пастуома шум. Баъд ини хали креми зима увлажняющий беҳад ҳамин рӯям мулоими хушрӯ мекуна. Аҷоиб зура ин. Духтаро кадоми заказ мекардагӣ бошад ҳатман заказ кунед. Рӯям пӯсти рӯям мулоим мекуна барои зимистон. Аҷоиб хушрӯ ин ҳам барои тела, ҳам барои рӯй, ҳам барои даст, ҳама ҷода гиё истифода бурда метавонӣ. Аин барои апом заказ кардагиём. 2 дона заказ кардем. Кадоме ки заказ кардани бошад, кадоме заказ кардан мехоҳад, ман ба нархҳои худам ба 26% заказ карда равон мекунам. Дигар ин хали умивалка барои ҷиянама заказ кардам. Беҳад инам рӯя хушрӯ мекуна. Ина ҳамин саҳарам хоҳӣ рута мешӯй, бегониам хоҳӣ рута мешӯй. Рӯям пӯсти рӯя беҳад хушрӯ мекунам. Ба тональный крем любой чӣ карда метавонӣ пӯсти рӯй хушрӯ бошад. Ина вақте ки истифода бурдӣ метавонӣ ки ин истифода бибарӣ пӯсти рӯя мулоимаки хушрӯ мекунад. Бо ҳамин креми зима барои даст инам барои ҷиянама заказ кардам. Ако ҳамин ха чанд вақт буд ҷиянамам инҷа буд кӯдакоя нигаҳ мекард. Иноя барои ҷиянам заказ кардам штоби ки хай хурсанд шавад да.
бо якта дигар нихе помадаи барои лаби кафидагӣ. Инам аз зима. Беҳад амин ваи зима зурай. Барои зимистон аҷоиб зур заказ кардам. Якта фломастери доштам. Да ҳамин тӯю да куҷо гум кардам, рости намедонам. Бо якта ин заказ кардам. Ай вай нали чӣ набуд. Жидки подводка заказ кардам. Ҳозир кушода ба шумо нишон медиҳам. хоҳишатон бошад духтаро барои кор кардан ҳатман нависен. Шумоя командам хуш мекунам. Фаҳмондан ҳамаша хуш якак обучения мегузаронем. Агар ба шумо писанд бошад шумо ба командаи худамон мегирем. Ина ҳам подводка духтаро. Спонж гирифтам. Ин майдача обдатар мекунӣ калон мешавад. Инам беҳад зурай. Ин бо заказ кардагӣ. Инами хадар чи заказ кардем. Ин рӯзашта ҳозир заказ як клиента ва яшам нишон метиҳам. Чи заказ кардагиам бояд як рӯзада омада борашона гирам. Ина ё заказҳои подписчик май мехел вай кардан духи заказ кардан, чандта духи заказ кардан бояд биёян бора ман тиям пулашона гирам. Пули российский кати мо ҳисоб кардем. Якта духи бюти кафе зардаш бо айни бюти кафе розвиш. Ино беҳад боошо нағзай вай подписчикам худаш интихоб кард. Ҳамуное рӯи кардак ман нархоша нишон додам ба вай. Барои ҳамин духтаро касоне ки хоҳишманди заказ карданӣ бошад ҳатман ба ман нависед. Ба 26% ба нархи худам заказ карда равонтон мекунам. Ини духи мурмурам беҳад духи хушрияй аҷоиб буш нағз. Баъд духи Рената вай каталог беҳад арзон омадагӣ буд 999 рубл. Ман нархи худам кати додам боз арзонтар буд. Хеле хай арзон ҳамаша ба нархҳои худам додам вай ба нархҳо маъқул шуд. Баъд заказ гирифтан 6 дона духи заказ кардану бо 2 туш заказ кардан, 2 дигар подводка. Якта подводкаи фломастери, якта дигар жидки подводка. На ин 2 подводкая. Ан 2 дигаш тушан. Ҳозир ман кушода бо ба шумо нишон метиҳам. Бинен духтаро. Шумода маъқул бошад заказ кунен. Ман ҳамаша ба нархҳои худам метиҳам. Шумо ба даже нишон метиҳам. Маъқулатон шуд. Заказ карда равон мекунам. Куҷое бошад, хо Россия бошад, хо Тоҷикистон. Фарқ надорад. Ана ино тушан 2. Ани 2 бошад подводка. Ҳозир заказ вай мекунем. Бурда бояд тиям. Пулаша мегирам, мебиёрам. Хай имрӯзашта ҳамин қадар заказ аз компанияи Faberlic шуд. Хайр духтаро дар амони худо бошед. Худо нигаҳбонатон.